Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза боз чанд мошинои нав қабул кардем ки пешкашатон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумотро дар номери имо ба саймо рекунен. Дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор аст сечкаҳои арзон ҳастанд ки бениҳоят бо нархҳои арзон ва Toyotаҳои Camry, Toyotаҳои Corolla, Opel Vectra, Opel Hatchback, Sedan ва мошинои советскӣ ва дигар навъи мошин ҳастанд ки барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкашро мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. Навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва навори моро дар WhatsApp имо то падиса кунем. Маромад рафте. Яка мошини фурӯшии имрӯза аст ба адром Mercedes-Benz C-Class сечка Elegance соли 2006 1994 ҳастае ки бензин аст, ардаш кор мекунад. Объем мотори 1.8 литр, коробка механика, сайзтари мошин ба дрон беҳтарин. Мошин радной краскам хел шоколадный. Як сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегад 90%, 4 диска, салон мегад ранги худашам хеле шоколадия мегад, ранги пасвети светчай. Салон чӣ қоламаш мегад пасвети, инам хеле свети берунош. Хоб скамейко мегад лиф, электропакет 4 та, магнитофон ҳамаш беҳтарин ҳолатае. Мошинча мегад ягон камода, ягон ҷош сарафина надорад, краска нав, ягон расход надорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ ба дрон ки боз арзонтара мешавад. Вариантҳои алиши ҳам аст, ягон Opel Astra J ёки Opel Duty алиш мешавад. Opel Duty Prasto ки объёмни фарқ надорад. Агар Prasto бошад болиш пул метавад, объём небошад пешниҳод ки фақат Astra J ёки Opel Duty ҳамин хел мушрикати алиш мешавад. Мошинча дӯстон азиз 100% бекамбудӣ мегӯяд. дар рақамошон аст, номерои Россия кор мекунад ва дар рақамошон ҳам WhatsApp пайваст дорам. Кадоме ки мехара арзон, кадоме ки алиш мекуна ба Astra J ёки Opel Duty. Дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гирем. Шумо агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотро дар номери имо WhatsApp рекунен, фурӯш мегузорем. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навора подлисаш кунед. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адром бояд тега аст Mercedes-Benz C-Class ки сечка светои серебристи сайзтани беҳтарин. Соли 2006 1998 ҳастае ки бензин аст, ардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. Объем мотори 1.8 литр, коробка механика, сайзтари мошин ба дрон беҳтарин ае. Салон тоза, электропакет, радной краска, номерош номерои нав, ҳамаҷош беҳтарин ҳолат дае. Хат давои ҳама чӣ дорад. Мошинча мегад соза мегад хелае ки дасти як одам дар корае, просто мегад хона харе мегад, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшем. Ягон камбудии расход надорад. Хона мехаре мегад, барои аввал сум дар кори мошина фурӯхтесиян. Ин мошин дӯстон азиз дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад ва нархша гуфтанд 48000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. 48000 мегад бо одамои харидори конкретна бошад арзонтара мешавад. 4 та баллон пачка, 4 диска, электропакет, ҳамаш ҳолати беҳтарин дае. бо хай дигар маълумотча мегирен. ин ҳамин рақамошо ба вилона кор мекунад, ба кадоми шумо ки дар кор бошад маромад дигар маълумотча гирем. Мошинча 148 дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ маромад занг занед. лайкотонам фаромӯш накунед. чӣ мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар таги комментари нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. навора то охираш тамошо кунед. сеҳи мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон ҳастад Toyota Corolla ҳастад ки светои сафед соли 2006 2008 солае ки бензин аст, ардаш кор мекунад. мотор Prasto 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. радной краска 4 баллони 80%, 4 диска, электропакет, кондиционер. мошин азиз ҳолаташ беҳтарин, мошини шаҳрие. нашод ҳуҷҷат хадавои задаги пуштаги ягон маълумот додагӣ нест. хай кадоми то ки мехарен қайтишон мепурсед ки мотор тозак, хай десен чӣ хел мошини тозак меган соҳибшон, нархшам қимат нестае. ин мошин дар душанбеи пойтахт қарор дорад ва нархша гуфтесиян 69 та бо савдо ҳам дорад. ба телефон мегад савдо накунед. одамоне ки мехара конкретна омада аз пеш мегад дар назди капоти мошин мегад муомила кунанд, савдо карда метиҳем. 69000 сомонӣ ба дрон арзон ва муомила дорад. ин ҳамин рақамошон тисела кор мекунад. бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирен.
дар канали мо обуна шавед ва навора падиса кунед то охираш тамошо кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон. чорум мошини фурӯшии Opel Vectra A аст ки соли барои 1995 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор прастои 1.6 модулай коробкаш механикаи саистани мошин бадрон нахадо мега соҳибшон. мошин мотор мега беҳтарин хадавои кадагӣ 4 балон мегад пачка салоншам тоза ҳай ҳамаш 104 калпак салон тоза радной краска галавни мегад мотор беҳтарин ва балон нав кожини намхали чихоло дорад. мошин бадрон камбудиша гуфтагӣ неста. дастрошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 23 000 сомонӣ бадрон бо арзонтарам мешавад. ин мошин дар душанбе пойтахт қарор дорад. инамхи нарх монда нархш бадон азиз арзанда барои ки 95 сола тенболи сайтаи мошин беҳтарин тозакай ай ҳам берунуш маълум аст хитон бинен мошинча арзанда кадоме ки агар шумо хали Vectra харки бошед мошина айдасад мошинча беҳтарин ҳолада ин рақамош аст мегафон кор мекунад бештар маълумотча аз ҳамин рақамо мегирем. шумо дам агар чунин рекламаҳо ки бошад барои фурӯхтан намехем сурат маълумотчо рекунен фурӯшта мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Matiz аст ки советҳои навхали бадрон ки соли барои 1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбиё моторош 0.8 литраи коробкаш механикаи саистани мошин мегад нахаду. мошин мегад бениҳоят мегад экономи прасто мегад 0.8 литр экономия камасраф хоб салоншам тоза электропакет ҳамаш сатв серебристи свет бадрон 4 балон мегад 70% 4 дискаҳои худаш мошин мегад соза. нархи мошинаш 16 000 сомонӣ гуфтасам бо арзонтар мешавад ва ин мошин бошад дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. кадоми шумо ки Daewoo Matiz харки бошад агар ки ҳамин ҷош агар ки мувофиқ боша барои рафтан ин ҳамин рақамода занг занед дигар маълумотча гирен. мошин нархиш сода аст қимат нест хай боли менияй дигар маълумотои пурра ва сатфоиза тариқи телефон худат пурсида гирен марамад. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон. шашум мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra F аст ки советҳои шампански дар кузофи седан соли барои 1993 аст ки неки ранги солҳои 97 кадагиам. бензин газ кор мекунад мотори 1.6 литр коробка механика саистани мошин бадрон нахаду чихол люк 4 диска 4 балон 80% советҳои шампански мошин мегад нахада то қассуми холи умуман алиш намешавад. нархи мошин бениҳоят арзон аст ки агар ки успед кунен мошинчара мегирад агар савдо шуда боша хай дигар чӣ кор мекунӣ. мошин дар кулоба бардоназӣ нархаш 18500 сомонӣ аст ки мошин бениҳоят нархаш арзон ин намехел састени аст нахаду нархаш така зиёдаи арзон ки нархашда арзанда бениҳоят арзон ва рақамошон аст 918 кор мекунад. кадоми шумо агар харидори канг кунед мошин ҳали чи мошинчара айдаст натиҳен дар шаҳри Кулоб 18500 сомонӣ Opel Sedan марамад одамони харидори канг карена. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Toyota Camry аст ки японка мегад соҳибшон соли барои 2008 сола ки бензин газ сардаш кор мекунад. мотор 2.4 литраи коробка автомата саистари мошин бадрон беҳтарин мошин мегад фақат дуруни шаҳр да гаштака мегад шаҳри Хуҷанди Бостон дӯстон азиз мошинча мегад бениҳоят тозакая японка мегад мошин хеле ки дасти як одам гаштагӣ монитор электропакет кондитсионер кожини салон ва диска балон нав то қассуми холи мегад мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ва нархаш 76 000 сомонӣ 76 таш мегад бо арзонтара мешавад мегад соҳибшон тоқа сум дар кора мегад барои хотир мегад мефурӯшем. рақамоти сел аст кадоми шумо ки мехаред дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирен. мо бисёр бад такрор мекунем марамад занг занем. дӯстони азиз чӣ мошине ки мехаред дар комментария нависта монед мо ҳам гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мошинои Toyota мисол советская чӣ намуди мошине ки лозим бошад то чанд сомона кадом маркаш ҳамин хел найсе то чанд сомона мо ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. хоҳиш мекунем лайкотона дарек надонед занем ва силкаи навора дар ватсапи мо чиз доред силкаша падисаш кунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Nexia аст ки соли барои 1995 бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбиё мотори 1.6 литри простой коробкаш механика ҳолати мошин бадрон нахаду беҳтарин
мошини баъдро дарун берун мегӯяд ҳамин хелсоза не ки хай касб чизи камка кор дорад. мисол дарун шоза мегӯяд электропакет балон ҳолати корида мошин мегӯяд маслан намехӯрад хадавои кадагӣ фақат касбчиз гам хеле баъзе ҷош краскош безеб шуда аста ҳамин хай кор дорад. фоида ҳамҷора як истифода мекунем ё ки краскаш мекунем мошинча дига хе нахадвай радной краска балон ҳолати корӣ электропакет салон номеро транзит. ин мошина бадро нархш бениҳоят арзон аст ки 7500 сомонӣ бо ҳамирам арзон мекунанд. 7500 сомонӣ дар назди капоти мошин арзон мешавад. ин мошина бадро дар Душанбе пойтахта қарор дорад. ин ҳамин рақамҳо аст кор мекунам ҳавилон дига маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирем. номи соҳиби мошин ҳоҷӣ Сафар. дӯстони азиз то қад сумми холӣ алиш палиш намешавад. мошин мега масъала намехӯрад. хай бо як бор дига тамос гирифта бо аз худашон бештар маълумот гирифт фақат барои одамони харидор. шумо ҳамчунин мошинои фурӯш боша ай даст натед хона замин квартира ё якон аппарата ягон маҳсулоти чизе ки набошад роя кунем фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳам мошини фурӯшу пешкаштон кардаем. то видеои оянда худои нигаҳбонтон.